Hey! Hey! салом алейкум дӯстони азиз. Чӣ хеле ки гуфтем дар инстаграм баҳри шумо яке аз каналҳои беҳтариро бо номи Фастшопро кушодем ки дар он сайт шумо метавонед беҳтарин сарлибосҳо, поязобҳои туркиро бо сифати хуб харидорӣ намоед. Доставка аз шаҳри Истанбул ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон бепул мебошад. Фастшопро ҳамеша ва дар ҳама ҳолат дар хизмати шумост.